ماشین نوبتی ما اودی آچار سالش 2010 من این نموده بیرنه ماشین دوستان عزیز یادآور میشیم اینجا سنجش تکنیکی آینه های سیاه شیشش 1 سال نمی باشد من این نمود از کفای ماشین حاضر از داخل سالن برای شما معلومات میدیم حاضر بیرون داخل سالن 4 الکتر پاکت من آینه 4 کناپشنی коробкаш автомат пробегаш 234,000 километр CD плеер дорад ин сиденияш дар ҳолати хуб мен ҳолати салони қафои мошин мотор 2 турбо сӯзишвори бензин расход чӣ қадар расход ака дарни шарба то 10 тая загрудда 7-8 расход дохили шарба 10 та берун аз шаҳр 7 литр 8 литр 100 километр мегардад ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 100,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 798 86 88 BMW Qosh солаш 2008 ҳама ҳуҷҷатош 1 солина мебошад ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз ман ин намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем یادآور میشیم آینه های سیاه شیشه هم 1 سالینه داخلی سالن коробкаш автомат робот борто компьютер климат контрол мультирол ҳама наворотҳои ин замона ин ҳолати салони мошин ин ҳолати салони қафои мошин моз блюкам дошта мотор 2.8 сӯзишвори бензин расход чӣ қадар амака расходаш 9.5 литр ва 100 километр мегардад ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин нархи мошин 125,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 784 48 88 сечка классик солаш 99 санҷиш техники ойнаҳои сиёҳшишаш 1 солина ман ин намуди берунаи мошин ман ин намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 2 электропакет коробкаш автомат ва инҷа CD плеер дорад центр замок пробегаш 187,000 километр ин ҳолати салони мошин боз инҷа люкам дорад ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз мотор 1.8 сӯзишвори газ бензин газаш евро 4 расходаш 10 та газгирӣ 80-85 километр ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 70,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 899 89 89 Toyota RAV4 солаш 2001 من این نمودی بیرنه ماشین دوستان عزیز من این نمود از قفای ماشین حاضر از داخلی سالن برای شما معلومات میدیم داخلی سالن
4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат ва инҷа CD плеер дорад, 2 сиденияи пеш обогрев. Пробегаш ҳозир мефаҳмем. Пробег 208,000 километр пробег. Ман ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? Ман ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз мана. Мотор 2 сӯзишвори газ бензин. Газаш евро 4. Расход чӣ қадар? 16 Расходаш 13 литр ва 100 километр мегардад. Бо трасса камтар мехӯрад. Нархи мошин 70,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 919 37 77. BMW солаш 96. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. мани ҳолати салони қафои мошин. ҳолати салони пеш. 2 электропакет, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 293,000 километр. Мотор 2 сӯзишвори газ бензин. Газаш евро 4. Расход чӣ қадар? Расходаш 10 та газгири 75-80 та мегардад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 38,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 950 72 77. Сечка элеганс солаш 95. ин намуди бернаи мошин. ёдовар мешавем санҷиши техникиш то моҳи феврали 2021. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик, 2 сиденияи пеш обогрев. пробег хай маълум не. инҷа люкам дорад. сиденияш кожин мебошад. Обогрев сидения от пеш. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мотор 1.8 сӯзишвори газ бензин. газаш евро 4. расход чӣ қадар? расходаш 10 та газгири 85 километр мегардад. трасса боз зиёдтар мегардад. ин ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 45,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 918 94 44 03. Lexus RX 350 солаш 2008. мошин вагон мебошад. европейка. ман намуди бернаи мошин. ин параш чӣ? параш то управлятка мешавад. лупадор будад параш. ин намуди бернаи мошин. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир дӯстони азиз аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат
ду сиденияи пеш обогрев, чхеле ки дида истодед, бортош компютер, CD плеер дорад, магнитофон дорад, ҳама наворотош ҳаст. Пробегаш 195000 километр. Пробег. Бо сидения лифт. Мана дӯстони азиз, сидения лифт бо. این حالت سالن قفای ماشین حالتش بسیار خوب موتور سینو سوزشواری بنزین راسخودش 12-13 لیتر و 100 کیلومتر میگردد این حالت موتور ماشین نرخ ماشین 170,000 سوم با سودا میشود تلفن برای معلومات 92 720 00 48 92 810 00 48 دوستان عزیز شما توی عروسی دامادی یا جشن مراسم و یا زارزه دارید و در فکر ثبت آن هستید پس نوار برداران کسبی استودیو بهادر در خدمت شما استودیو بهادر با تکنیک‌های معاصر زمانوی و جشن مراسم‌های شما زینتی تازه می‌بخشد. از همه مهم با سطح عالی و نرخ دسترس در خدمت شما. تلفن برای معلومات 92 899 89 89